салом алейкум падарон, модарон, бародарон ва хуҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. чӣ хеле ки ҳамагон медонад, мо якумин шуда хушхабарҳоро барои шумо пешниҳод мекунем ва имрӯз барои чипта харидан, яъне аз сайти худи Somon Air ба шумо маълумот медиҳам ва ҳозир ман мехонам, баъдан якто ба якто пурратар мефаҳмонам. барои ҳамин видео бисёр паҳн шудан ва дигар ғарибачаҳо, апоҳо, хуҳарҳо дидан, ҳатман ва ҳатман ҳозир як лайк монед ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. баъдан мешинем ба ҳазур тамошо мекунем. ин хушхабарҳо тамоми ғарибора хурсанд кард. иншоалло беҳтарин хабарҳоро боз аз канали мо интизор шавед. биёед сар мекунем. мусофирони муҳтарам, аз ҷониби Иттиҳоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқол ва пайдоиши сироятӣ ҳамин вабо дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои бозгашти шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ватан қарор қабул карда шудааст, ки фурӯши озоди чиптаҳои ҳавопаймоии таҳлиявӣ аз шаҳрҳои Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ карда шавад. аз санаи 16/11/2020 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд барои бозгашт аз Федератсияи Россия ба ватан мустақиман без сабти ном дар намояндаҳои дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Россия чипта харидорӣ намуда озими ҷумҳурии Тоҷикистон шаванд. яъне ки дӯстони азиз, барои тамоми шумо саъй кӯшиш кардан ва чӣ хеле ки пешвақт сабти ном мекардем дар сафоратхонаҳо, акнун ин аз санаи 16 гирифта мешавад, яъне ки шумо без сабти ном метавонед ки аз Россия чипта харед ба Тоҷикистон сафар кунед. ба ҳамин хотир худатонро нағз нигоҳ кунед ва боз дар ин ҷо барои ҳамин вабо гуфтагие. ба ҳамин хотир мехоҳам ки худтонро нағз нигоҳ кунед, эҳтиёт кунед ва дар ин ҷо аз санаи 16 яъне ки қарор қабул кардагиянд ки ҳамин сабти ном хеле чизо бардошта шавад. дар бораи озод фурӯхтани чиптаҳо, яъне ки пешвақт маҳкам буд, яъне аз ягон авиакасса мо наметавонистем билет гирем. ба ҳамин хотир қарор қабул кардагиянд аз сайти худи Somon Air ба шумо маълумот додастам ва шумо метавонед ки ин хушхабарро ба тамоми шаҳрвандон расонед, яъне ба тавассути лайк ва падилица дар имо, ватсап ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. ба ҳамин хотир эҳтиёт кунед ва иншоалло рӯзҳои наздик шумо метавонед ки озод сафар ба Тоҷикистон кунед ва моро фаромӯш накунед. дар ҳаққи мо андогӯ бошед. худатонро нағз нигоҳ кунед. боқӣ дар паноҳи худованд бошед. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.